Ассалому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Касе ки мухлиси ҳамин барномаи мо, касе ки моро қадр мекунад, ай ҳамаи одамое ки моро қадр мекунад, эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки як канал ҳастай ба номи Чайхана Таджичка. И канал дар бораи пухту пази хӯрокҳои миллӣ, европоӣ, обши, самбуса, нонпазӣ, салатпазӣ, хӯришҳои нағз тайёр кардан барои ҳамё омода кардагиай. Ай ма бисёр хоҳиш кард, ки ҳамин канали маро реклама кунанд. Ман бешку ягон сум гирифтагӣ нестам, барои ҳамин фақат бисёр илтимос карданд, ки ҳамин чизи моро реклама кунед. Ма мехостум, ки касе ки дар канали ма обунай, ақаллан 1000 нафар ҳамин рӯз дар канали ҳамин кас подписаться кунанд, ки мисол монетизатсияш гирён шава, корборша сар кунад. Барои ҳамин аз ҳамаи шумо бо як бор дига эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ба ҳамин канали тоҷиконае, ки соф тоҷикиай, баъд чизои нағз мепазад, хӯришҳои бамазза дорад, мисол торту, салату, ҳама ҳамин чизое ки ҳастанд, дар ҳамин канал шумо ёфта метавонед. Барои ҳамин эҳтиромона як бор дига хоҳиш мекунем, ки аввал ҳамҷа да подписаться кунед, баъд видеои моро тамошо кунед. Марҳамат, тамошои нағз ба шумо. Салому алайкум, тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. Имрӯз ҳастем мо дар бозори Корбон, ряди Пожарка, Пожарка, баъд ай тараф омаданда ряди чиай, дарвозаи нулевой ҳастай. Ҳамиҷада мо омадем, як дукон ҳастай, Олами матоъҳои Шукрона, рақамаш 156-м. Инамиҷада ҳамаи матоъҳое ки арзон ҳастанд дар бозор, дар ҳамиҷа ҳастай. Чиба ки и худаш меёра, апашка худаш меёра, худаш меёра чизора оптовый. Дар борааш ҳози мо маълумот метиҳем, дар бораи ҳамин чизо ҳози маълумот метиҳем. Инамиёр аями сар мекунем. Касе ки дар канал обуна нестай, марҳамат, обуна шава. Касе ки обуна, лайк амона, комментарияда фикроша бинависа. Инамиҷада мо сар мекунем ҳами однотонниё. Марҳамат, дар бораи ҳами однотонниё гапа сар мекунем. Чи яъне однотонниётон? Баъд королевский бархат мегӯянд, однотонный. Марҳамат, касе ки мехоҳад доставка да, мо доставка дорем. Айҷада мо шумода ҳози нархошона намегем, чиба ки ай ҳамада арзон мета, ами ай бозорда ами апашка худаш бора меёра. Гуфт, ки нархҳоро гап назанем, бигзор, ки ҳами харидор худаш биёя, ай пеш ҳамиёра бибина, нарх кина қатимон. Чиба ки и кас ай ҳамаи ҳами бозорда арзон метун гуфта, ина ваъда кардагиай. Ина дуконш 156-м, ай дарвозаи нулевой медурен, тарафи дасти чап мегарден, омадан мегирен, ҳами дукона меёбен. Фақат мо иҷа шуморо дар бораи ҳами матои доштагиш, номош авози гап мезанем. Ин чӣ ном дора, акба? Инам чӣ ном дора, намеёб? Итальянский велюра я. Ина марҳамат, худат намеёб, апа, биё. Ана иш чияи? Вышивка ҳана, вышивка и помбалхай, бархтай, чия номаш? Бархти лавдоманӣ тозаш. Ина марҳамат, касе ки харидорӣ мекуна, омаданӣ мешавад, мия, худаш айми бозор худаш нарх мекуна қати апам. Апам ваъдаш ҳамия, ки ай бозор арзон мета ҳамаи чизоша. Ана ина якта дига бо лавдомани иҷо омада. Иам чияй, бархтай, апа, ё бархтан? Новинка не, новинкаи бозорам. Ҳай, нархоша чӣ хеле ки гап задем, худшон ай бозор арзон метаҳанд. Барои фурӯшанда хоҳиши худшай, гуфт, ки касе ки меоя, дар ҳамин ҷа меоя, ман худам бозорро бигарда аввал, вақте ки бозорро гашт тамом кард, биёя, мо ҳамин чиза арзон ёфта додаш метавонем. Барои ҳамин марҳамат, шумо бибинед, ҳамин чизое ки ёзи дар видео дидестем, ҳамин чизо 100% арзон нисбати дигар ҷо шумо доставка метавонед, ки харидорӣ кунед. Ина марҳамат, ина чизо номошонам неста ё ҳамаш лавдоманӣ, бархти лавдоман меган, чӣ меган? Ираки шапарак меган, иш иш бедоманай. Иш бедоман. А ина харидор шумо моншамҷа. Ана ёша чи, шапарак будаст я? А ёш чи, анапа? Ёка гулои розан, лавдоманан. Гулои? Бизи ҳамин мода шудагия. Ами гулои розаи лавдоман. Марҳамат, кадомаш хамелеона нишон бите, апа, ки мо оста мерем, чтобы хушрӯтар биёянд ҳамин чизотон. Ина марҳамат, ё чиян, роза хамелеон будастанд. Ҳай, чӣ хеле ки бо таъкид мекунем, ки иҷада мо нархоша на гап намезанем. Вақте ки шумо ай пеш меоен, апашкамон да ай бозор арзон карда шумо да мета. Чиба ки ваъдаи худшонай, худшон бора мезананд ай Дубай, ҳам хела, апа, худшон бора ай Дубай мезананд. Инами чизое ки ҳама ки дар ҳами видео шумо дидестен, чизо оригиналанд, ягон мисол. ҷои чӣ нестай, ба ҷо карданаш нестай. Бо дорад чизои китайский ҳам дорен, а? Не, китайский надоранд. Ина китайский надоранд. Ана дар бораи ҳамин маълумоти и чия, и хел поёнаш. И материал чӣ ном дорад? Бархтай, комбахта? Ҳамаш ном намегирем, ё ҳам хел маъқул мекунам, барое ки барои як я материала дидем, як ҷода чашми Зулайхо, як ҷо дига да чашми Шабнамай, ҳар ҷода ҳар хел аст, а? Не ки чизош беҳад фасон зур. Хай, и чиза иёра ай пеш бибинен, бо хушрӯтар метавонанд, чӣ баки ана видеода се равно ҳаст, хушрӯ меоянд, лекин чӣ хеле ки бо ай пеш мебинен, хел фасон намеянд. Ин айҷада бо ҳамиёана, ҳамиён, ҳами бологиана. Чӣ? И паплин шай. Боло ина нигаҳ ки, ина ряди боло велюр будастай, анаи поён паплини лавдоман меган юра. Чанд та расцветкаш аст? Бисёр расцветкаш, Бисёр. 15 та расцветка. А иё чия? Ё паплина? Не, ё арабский шёлк. Ина ёш арабский шёлк будастан. Хай, боя бор дигар такрор мекунем, ки чизое ки ози шумо дар экран дидестен, нархошам меоем магазин 156-ум, бозори Корвон, нулевой дарвоза меоем, тарафи дасти чӣ мегардем? Тарафи дасти чап. Медроен ҳамиҷода 150. Шукрона наисаги аввали видеоро бинен. Инаи бологиёша як гап занем, бологиё амиё чи анози? Инами экрана фақат мегӯянд, ки экран, инами экрани чи амиё? Ё вышивка. Вышивка, ҳа? Вышивка, ина лош чёрный принцои тоза. Инаи бологиёша, ина касе ки чёрный принц фурӯх карда будем, инаи чёрный принц ҳам дорад. Общий ки тоза шай. Тозаи чёрный принц дар ҳамин дукон шумо метавонед, ки омада да доставка кунем, ба хутона бибарем, ба Россияра доставка кунем, ба хеш табортона. Ваъдаи апамон ҳамияе, ки нарха бинен, ай пеш бинен, баъд чизоро ай пеш бибинен, нарх кунен, ки апамон ваъда кард, ки ама чизоро ай бозор ма клиентонда арзон метавон, чиба ки бора худаш меовардай. Ина марамат бинен, лавдоманиёро ма ҳамаи расцветкош ҳастай, бо инаи боло дастай. Ё чиян, апа? Ё бархтои тоза. Бархтои тоза будастанд. Ина ман ҳамаша қоидаи мегирам, бархтои тоза. А и видеомон интерес мешавад, чиба ки ценаша хатон миен мебинед. Дигар шумо бояд барои ҳами бояд шумо худтон биёед, бибинед. Инаи поёнда чизош ҳастай, поёнда бо ассортиментои нами чизое ки дар боло ҳастанд, бо поёнда ё дигар материал, бологиёш дигар материал на, фаҳм? Ё бо арзонтар шад. Ё метиска. Метиска, ҳа? Ё тоза шад. Ака, метискаш маънош ки чиана? Арарашана. Ина боло оригиналай, поёнаш ина метискаш будастай. Инам ё чизҳое ки дар экран дидесем, ё метиска, ҳа, яъне ки арараш кардагиам. Ина ози мо қатори метискоро мегирем, шумо ина метискоша бибинед. Метискош ба дараҷаи олиам зуранд. Хай, метискошам качественная, на, апа? Ина дубайский метиско. Ина ҳаматон хушрӯ карда бибинед. Бо болоша мо ози съёмка мекунем, о оригиналош ҳастанд. Ина касе ки дар канал обуна нестае, марҳама, ҳозир ҳозир боз ман метискоша хушрӯ нишон кунам, ки ина марҳамат, ҳамаш ҳастай. Бо инаҷода поён даста ё метиска, на, инаи поён будагиашам метиска. Шумо хусусан хушрӯ бибинед, выбор кунед, нарху надора ай пеш миен мекунед. Шумо аввал бозорро мегардем, баъд пеши апамон миен, шумода арзон гирифта дода метавонам. Ана аями кабут, анаи кабут сар мешава, паплино, паплинои лавдоман меган юра, дубайский паплинои лавдоман. Касе ки суроғ мекуна, мисол, дар кор шавад паплинои дубайский лавдоман, марҳамат, меоя, ҳаминҷода харидорӣ мекунад. Ана ёш хай шёлко сар мешава. Мо дар бораи шёлко шумо маълумот додем, ки шёлкошам тоза дубайскиам. Мисол, каси вақте ки меен, шумо мебинед, ай пеш уже качество дигар хелай. Ина болора ҳозир мо мегирем, болора нигаҳ кардем шумо, инаҷа лавдоманам дора, лавдоманам дора. Инами лавдоманиҳо ҳамаш балхи помбархтана, оригинал. Ина фақат не ряд оригинала. Ина сар мешава, инаи боло, инаи тараф сар мешава. О, хай мо тарафша гирифтагӣ ҳастем. Инаи чизое ки оригинал дар апамон ҳаста, инами чизо. Касе ки канал да мегум бо обуна нест, обуна шава. Касе обуна шудагӣ ай, лайка бимона, ҳами дар комментария фикроша бинависа. Магазини апамон биёя, худаш ваъдаи худашае ки арзон шумода ҳама ҳами чизора ёфта додан метавона. Ина чизош ҳамаш оригиналош, ина дар экран шумо дидестем, ҳама чизаш оригинали тоза дубайский якумсор. Барои ина ҳеҷ чиз бо новинка, ина чиз набуда. Нархошона сан гап, инаиш бо материалаш бо ким чихел дига хелтар, бо фасонтар, бо хушрӯтар. Хай ҷоша шумо то ахира ки видео тамошо кардин, аввалаш шумо ҷоша ҳам мефаҳмед. Ана чизое ки сари радан, ё чи анафа? Мокри бархир. Ина мокри бархир будастай. Иҷода ҳамаи расидкош ҳаст, на апа? Ҳамаи расидкош дар наҷода будастай. Хайна ахира бо як бори дига мо съёмка мекунем чира олами матоъҳои шукрона. 156 мағоза. Марҳамат, омада харидорӣ кунем. Боқӣ сарбаланд бошем. Худо ҳофиз.